Assalomu alaykum tomoshabinlar, so'zed nag'zen salomati xubay dompichad omadagim. Ana men nuqtai savdoи Kavsar. Ҳамаи моллои эронӣ доранд. Аз ҷама навор доштум. Боз ҳам барои новинка омадагай акция доранд. Хостум шумода навор гирифта пешниҳод кунам. Ориентир домпичад рӯ ба рӯи тарабхонаи Швили. Марҳамат, биёен тамошобино. Ози ворид мегардем. Аз дохил машмода бо пурра нишон метим. Нарху навоша мефаҳмонам. دوستان عزیز، هر آن چیزی که در داخل این نقطه سودا میبینین همش قریب 90% استحصال ایرانی. وزی همش از یک سرمش مدن نشان میتیم تا قدر امکان نرخشون هم میفهمونم. نگاه کنین، هم خوردنی دارن، خوراک دارن، هم ایجاد محصولات کسمتیکی دارن، همه چی هسته. خلاص بینین تا آخری نوار تماشا کنین. باوری دارم که پسندتون میبیاید. اومده نمیتونین رقمشون هست نویسین، دستافکا دارن، دستافکاتون میکنن. یا اینکه معلومات بیشتر از خودشون میتونین پیدا کنین. نگاه کنین، این امینو امی طرفه акция шудаган амин таналниё ҳамаш иранский беҳад сифатҳои хуб доранд. иҷода нархош баъзеош 120 100 150 буд, ҳозир 180 буд, ҳозир чанди 60 сомон. инам покай бола ҳамаш чизеро ки мегирен инамҷа мебинен духтаро 60 сомон шудагай. марамат биён бо айпеш бинен. ини қисм чанд смай иё нархои будагишон катия. марамат биёен. инчунин духтарако акция рафта истодай. 2 ҳафта ина акция эълон кардаган. нигоҳ кунен, инами профессиональни краскаҳошон ҳамаш истеҳсоли эронай бехимикат беҳад сифати аъло дора. нархошон 35 сомон буд, ҳозир акцияда 28 сомонӣ шудагай. нигоҳ кунен, худи магазини инода 35 сомонай, дигар ҷода шояд ки то 60-70 сомонам фурӯшанд. марамат биёен бо айпеш бинен. ҳамаи цветош ҳаст. 2 ҳафтаина акция омада наметунед нависен, доставкатон мекунан. инчунин духтаро нигоҳ кунен, инаи духиёшонам фасоне ҳастанд ки нигоҳ кунен 200 сомонӣ будан, ҳозир акция шудагай 100 сомон. мана биёен бо бинен духтаро ҳамаи запахош ҳастай стойки хушрӯ фасон оригинал. ина дигар чизоям ҳаст. ҳар он чизе ки мехоҳен дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. духтарои рабнен беҳад хушрӯ, ҳар намуд маславу дигар чизо ҳама чи аст. мана чизе дар корайтона, кремат маршинки, против маршинки, адбелвиши чизе дар кор боша ҳаст. марамат биёен. ана бад ваё ҳаст. шампунои хушрӯ доранд духтаро. мана истеҳсоли эрон, шампун, бальзам, чизе ки мехоҳен. нархошон ай чанд сум сар мешавад? нархошон мана аз 30 сомон сар мешава. оригиналанд духтаро. качестваш кати гарантия дора. марҳамат, ина биёен. лечебнян, бисёрош лечебня, мисол барои нафтидани мӯи сар, барои мулоим кардан, барои ғафз кардани мӯи сар. хулос ҳама намудуш ҳаст. ҳам шампун, ҳам бальзам. аз 30 сомон нархошон сар мешава. ина бинен, вайша бинен, интихобша бинен, чихе бисёрай. мана марҳамат, биёен бо аз наздик бинен хитон. ино жидкаи мылаян? диден духтаро, пилинга бинен, чихе хушрӯ, беҳад нағзай. пусти рӯи ами қабати болоша тоза мекунада. мана марамат, бисёриё пилинг мепурсанд. ҳамаш истеҳсоли эрон, сифатҳои аъло, гарантия дора. мана бинен, ҳама чиш ҳастай. чӣ намуд крем, чизе дар коротон боша. охир маҳсулотҳои косметикӣ аз иҷа пайдо мекунен. пудроошонам хушрӯая. на ина иҷада бо масочкаҳо ҳастай барои адбелвишиана. коллаген дора, увлажняющий. хулос ҳама намудуш ҳаст. 10 сомон. кадомиша мегирен истеҳсоли эронай 10 сомонӣ кардаган. духтарако акция рафтастай. акцияда ин нархай. биёен бо аз наздик хитон бинен. омада наметонен нависен, доставкатон мекунан. рақамошонам мемонем дар рӯи экран. пудроошонам ҳамихел. ҳамаш истеҳсоли эрон, сифатҳои хуби хубуш. инчунин инҷада бо чи аста? ино чи ан? диден ҳама намуди кремо, лосьон крем, увлажняющий кремо. хулос ҳама чи доранд. иҷада бо ваё коллагено, сыворотко, ҳама чи барои нигоҳбини пусти рӯй, бадан. хулос ҳама ҷо. тамошобинон, маҳсулотҳои шустушӯӣ ҳам ҳаст.
парашокои фасон доранд, гело барои либос шудан доранд, барои либосои ранга, барои либоси сиё, барои либоси мисол сафед. Хулас ҳама намудаш аста. Яктая мира мегирен, бовар кунен, дигар шумо на калген мерезену, на дигару дигар чи. Яктая ҳамин басай. Ҳам бӯи хушрӯ дора, ҳам тоза мекуна, ҳам хеле мебаратон, ҳам қабабаракатай ки нархошун чанд сомиян? 80 сомонай. ғавси хушрӯай ваяш. Беҳад фасон. Баъд медонен, ина барои пасудашувиам чанд моделакои навинка омадагай. Биёен аз анамин нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Парашокошунам фасон. Ина дамистисошуна бинен, оригинал марҳамат 25 сомонӣ, маҳсулотҳои Эрон. Инчунин казану дигару дигар барои шустани духовкаву ҳама чӣ доранд. охи нигоҳ кунен духтаро. баъд анамира ку шумо дама гарантия метиҳем. Ман шахсан истифода бурдагим духтаро. марҳамат нархшон уқа гарон нестай, лекин ҳам хазура як бор гиренда беҳтаринай. 25 сомона яктая. Ами хеле мебара. гарантияш кати духтарако. марҳамат бинависен шона доставкатон кунан ё ки биёен. ориентир домпичат рӯ ба рӯи тарабхонаи Швили. нуқтаи савдои Кавсар. бори дигар такрор мекунем. ҳамаи маҳсулотое ки дар инҷа ҳастай қариб 90% истеҳсоли Эроная. марҳамат. баъд ози маҳсулотҳои хӯрданӣ гӯя меша. ёшам ози ма шумода нишон метим. ина пасудои хушрӯ доранд. ҳар намуда ина хеле контейнерчо, ина барои печени гирифтан, барои ширинӣ гирифтан. инами новинкаош омада. ира бинен охи чихе хушрӯ чай. 45 сомон тамошобино мана. беҳад фасон. ана ин намудаш и чандта дора? Яктая? Яктая 70 сомон инаи калонтарай. пасудоям 20% скидка доранд духтаро. инаи нархое ки дидестен бо акция мекунан 20%. шумода ҳамин 2 ҳафтада арзонтар метиҳан аз ин нархое ки ҳастай. нигоҳ кунен. инаи 70 сомон, ина калонуш 80 сомон. ана баъд духтарако инаи намудо ҳастай барои гирифтани донагӣ. беҳад хушрӯ. иҷара бинен. инаи ё чанд сомиян? ина қафуштайко мана иноҳо анамино 35 сомон. нигоҳ кунен шишагӣ беҳад барои нигоҳдорӣ ҳами ҳар намуд донагӣ вай хушрӯ мана барои организатсия бисёр мегиранд. марҳамат инам хел контейнеру инам хел ҳар хела чӣ меган баночкаҳои фасон истеҳсоли Эрон духтаро биёен беҳад хушрӯанд. ҳар ҷода нестай. ин нуқтаи савдода ҳама намуча шумо метавонен ки пайдо кунен. ана баъдан алиф ки бисёр мепурсанд оригинал биёен ина марҳамат 65 сомон инаи баночкаош. ана ин калонош бошад 140 сомона. ино королевский оливки бисёриё мекованд мепурсанд. биёен инами нуқтаи савдои Кавсар иҷада шумо пайдо мекунен. вая бодринга солёный нигоҳ кунен. қимоида чане 35 сомон. баъд бо ҳаста инаи намудуш ишамам хел 35 сомон. бо иҷада сухафрукт доранд духтароира бинен. калон ина медонам чанд кило боша? калонае қариб 1,5 килояй нархаш 80 сомоная. 89 сомонай духтаро 1,5 килояй қариб. нигоҳ кунен. банана дора, себу ваяя бо дигар чизо ина нигоҳ кунен. лимон, апелсин, банан, киви хулоса бачи дора духтаро. сухафрукти нархаш 89 сомон. 1,5 килояй чой карда менӯшен духтаро. личебни айбат беҳтаринай. ҳам хела мешава истеъмол кунен. ина нигоҳ кунен чихе бисёр туҳфаям барен. туҳфаи необычный мешава, хушрӯ мешава духтаро. марҳамат биёен. ина намудошам ҳаста. ё чанд пулан? ино 33 сомон. 33 сомон. ина ҷудогонашам ҳастай. метавонен ки аз иношам бигирен. ира бинен чанд намудоша? инош чой барои давления. ана ино чой тайёр кардаган барои давления. инам хел упаковкада шумо метавонед аз и чой карда нӯшед. вай мекунам мутаъдил нигоҳ мекуна давлениро. 25 сомон. як пачкаи калонуш 25 сомон. нигоҳ кунед қурутая. ина қурути эронӣ тамошобино 25 сомон. мана набуто бо зафарон бо набутои оддӣ. ина набутои оддӣ ҳастай. ина 10 сомон. ана ино зафарондоро бошад 15 сомон. иношам беҳтарин. ана баъд ани ҳавло 80 сомон. бинен ҳавлои эронӣ. мо газ меган. мана
беҳад хушрӯ. Баъд як чиз дига тамошобино иҷада ина маҳсулотҳои хӯрданишон агар чизе дар кортон боша намедонед маззаш чӣ хела иҷа дегустатсия дорад метавонед маззаша чашед баъд харидорӣ кунед. Марамат биёен. Ино чиян? Оби анора 15 сомон оби анор. Ана баъд бо иҷада ҳаста ино ҳавлваяна ина нигоҳ кунед. Шириниҳои Эрон марамат 95 сомона. И упаковкаша бинед чӣ хушрӯчаи оҳанӣ беҳад фасонча. Мана тӯҳфа бурдандаям мана хел беҳтарин тӯҳфа мешава. Қандакош ҳастай 20 сомон мана контейнерчада. Ана баъд бо ҳастай на ин намуд. Ино ҳавлоян. Ира бинед. И чанд пулай? Ина нигоҳ кунед 30 сомон. Я мами ширини да духтарако интихоб беҳад зиёдай. Баъд ина лавошакора дафнавор гирифта будум пурсида буден. Ина бо навинкош омада я? 10 сомон иноша? 10 сомон. 10 сомон. Ана инош чанд пулай? 5 сомон. Беҳад лавошакои бамазан хушрӯан. Мана када ҳами? Айне хели лавошакам ҳаст духтаро. Мана бе химикат бе ҳичи 15 сомон ина як пачкаи калон. Ана баъд бо ҳаст ана ина мод контейнерда ино 25 сомон. Мана дигар чизоям ҳастай. Ина миям 25 сомон, 20 сомон. Ина инамудаш бо 20 сомон будай диден? Чӣ хел хушрӯчай. Ана ино чанд пулай? 5 сомон. Ина марҳамат. Иё чи? ина шириниҳои Эрон чашиданӣ бошед. Ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. 90% маҳсулотошон истеҳсоли Эрона. Чӣ хеле гуфтам. Баъд инаи қандошон ҳастай. Нигоҳ кунед пачкаш 25 сомон. Ана ино чанд сомон? Инаи 15 сомон. Ира бинед хушрӯчае. И 15 сомон. Ана ин ҳаст 65 сомон тамошобино. Беҳад хушрӯ. Аз и калонтаршам ҳастай. Мана калонтаракош 70 сомона. Рӯи дастархондаям беҳад хушрӯ метобад. Баъд тӯҳфаям барен беҳтарин вариант мешавад. Ина қандако аст 20 сомон. Мана ино ҳаст 80 сомон. Ҳавлояй? Мана ҳавло 80 сомон. Ина инамучам ҳастай. Пистои эронӣ ҳастай. Мана 35 сомон. Хулас ҳамаи чи доран. Ана баъд ина инамуд ҳавло ҳастай ҷудогона. Ино чанда? 7 сомон. Ай мана диден? 7 сомон. Лавошакои майда ҳаст. Ана баъд бо лавошакои майда ҳаст. Як донаш 2 сомон. Мана аз ҳамаи чи аз ҳамаи меваҳо тайёр шудагай марамат кадом намудаш ки шумо дар корай метавонен интихоб кунен. Инчунин специёшона бисёр мепурсанд. Марамат ҳама намуди специя ҳаста иҷада. Бо нархҳои дастрас личебниян бисёрош аксарияташ личебниян. Ина Симина чия? Ина 25 сомон. 25 сомон ами пачка. Инаи зарчубая, зарчубаи Эрон. Нигоҳ кунед 25 сомон. Инаи чия? Корица. Инаи корица 15 сомон. Тамошобино бисёриҳо мекованд. Ина биёин ами нуқтаи савдода ҳастай сиёдона чанд сомон? 10 сомон. 10 сомон. Нигоҳ кунед. И чи? Кунжут. Кунжуда ям 10 сомон. Ана инора бинед корицая. Нигоҳ кунед ина корицаш ҳастай. И чи ай? Сухой лайм. Сухой лайм ҳастай. Барои чоя? Чой када мехӯрем. Ина. Духтаро инчунин барои харобшавӣ ҳам доштена? Базирам доре? Ами симина чия барои харобшавӣ буда паҷа? Тамошобино инами барои харобшавӣ чой карда менӯшед. Об дар нухта менӯшед. Беҳад ҳамаи атёкора мегирада. Варами одамами ва ёи зиёдӣ аз бадани одам мебарорад. Тоза мекуна. Мана беҳад чизи хубай. Ҳами пачкаш 25 сомонай. Мана марҳамат биёен ай пеш бо бинен. Ина инамуд. Бо ҳаст пудр от простуды. Барои диден? Я оби ҷӯшта. Я қошуқча медозен алдараш када мехӯрем. Диден? Вақте ки грипп мешавен тамошобино диден анам хел ҳамаи чи бисёри ё барои ваяна табобатияна. Мана марҳамат ина инамуд ҳаст. Руғани сиёдонарам бисёри оригиналша мекованд. Ина биёен анамин магазини Кавсарда нуқтаи савдои Кавсарда ина оригиналша мефурӯшанд. Истеҳсоли Эрон тоза якум сорт нархаш 18 сомон. 18 сомон инам як вайш 18 сомон будай.
зира ҳастай, чорни перец ҳастай, дигар чи ҳама намуд ва яко ҳастай. Бисёр ша чой карда менӯшен. Қариб ҳамаш фоидаоварай духтаро. Мана нигоҳ кунен. Иам барои чой. Чой. И барои асаб. Тамошобино. Диден? Дар чой якҷоя мекунен. И ҳам буш хушрувай, ҳам асаби одамо ором мекунада. Беҳад хуб. Бисёриё мекобанд, бисёриё медонанд ҳамин чизора, хичон мекобанд ки ҳамин ягон нуқтаи савдода боша. Ина биёен. Касое ки намедонистед, марамад ин аз ин пас медонен ки дар нуқтаи савдои Кавсар анам хел ва специои табобатӣ фурӯхта мешава. Ана ёям хушрува падарични ҳавлояна. Ё чанд пулан? Ира бинен. Чанд сум? 80 сум, 90 сум. Ай вазнша? Ина тамошобино аз вазнашон вобастагӣ дора, барои ки ино мағз доранд, ҳамаи ҳавлош мағз доранд, бармекашанд. Хулос 80 сум 90 сомон мешава. Баъд духтаро вай дафъа навор гирифта будам. Бисёриё анамин намуд вайёра пурсидан беҳад ба маза ая. Ина чанд пулан? Нигоҳ кунен 10 сомон ай, калонуш 25 сомон. Ҳам кукурузуш ҳастай, ҳам чипсуш ҳастай. Чипсош мебиёя ҳозир надоранд, лекин кукурузош ҳам қабамаза духтаро. Шахсан мо худмон гирифтем, куда маъқул шид. Ина марамад биёен, метавонен ки харидорӣ кунен. Омада наметонед нависен, доставка доранд. Ира бинен интихобуш чӣ хел зиёдай. 10 сомон майда, 25 сомон калонош. Марҳамат. Иҷада бо иҷада печакои специдор ҳастай. Ман амино сабзи дора, шоколадниш ҳастай. Ҳа, ина диден духтаро, ино ҳамаш ҳархела буда. Диден гулоб доштай, шоколаднивияй, специдор, печак, қанди печак аст ку. Ана мино эрониёш оригинал 25 сомон. Ана ин чи ай? Ҳа, иё пичин 10 сомон. Пачкачаш 10 сомон. Ина чой кати менӯше духтаро, беҳад хушрӯай. Марҳамат. Дарунуш кокосовый начинка дора. Мана ҳамаи чи доранд бо нархҳои беҳтарин. Ҳатман биёен, ҳозир уҷада аксия рафтаста, аксияошуна ман нишон метиҳам. Аз уноям метавонен харидорӣ кунен. Қандошая. Мана қанчаоша диден духтаро? Нархошон ҳамин як пачкаш 20 сомон ай. Ана иҷада бо аксия рафтаста, нигоҳ кунен. Ина хеле ҳина ҳастай, барои гул мондан истеҳсоли Эрон. Марамад 20 сомон буд, аксияда 10 сомон шудагай. Иҷада ина барои попкорн кардан, нигоҳ кунен. Пачкача чанд сумай? 10 сомон. Ина инҷа ҳамаи чи 10 сомонӣ шудай. Нигоҳ кунен. Испанда, ҳамин испанд. Испанди эронӣ мана личебни. Ина нигоҳ кунен. Беҳад чизи хубай 10 сомон. Диден худаш бо удобненький, нам хеле ложичка доштай духтаро. Марамад 10 сомон. Дарунушта ҳама чи дора барои табобатӣ да хулас. Ана баъд ин хел мавизо ҳастай 10 сомон. Диден пачкачаш 10 сомон. Ана их нахуд шуракая. Чӣ мином дора гарох. Хулас ина донаки шураки фасон 10 сомон як пачкаи калонае. Мана марамат биёен бо айпеш тамошо кунен. Иҷада ина иноям аксия шудагиян. Иноро чанд кардаен? 15. Мана 15 сомон. Шакардозак истеҳсоли Эрон ду намуду моделш ҳастай. Мана дар кор боша биёен. Аксия. Диден ҳам буш хушрӯвай. Чанд сум кадан ёра? Иношам 15. Ина инояма 6 та дора 15 сомон. Диден духтаро, ҳатман биёен. И барои спеси гирифтан намак, мурч ина. Бинен чӣ хушрӯвай шишагиай бо 6 та дора як пачкашда 15 сомон. Марамад омада бо айпеш хутон тамошо кунен. Ҳамаи чизошон арзон, ҳамаи чизошон бо сифат. Аксия рафтестай, аз аксия қафо намонед. Як бор дигар такрор мекунем. Ваяй ориентир дом пичайд рӯ ба рӯи тарабхонаи Швили.